ба назари коршиносон дар шароити тағйирёбии иқлим ва болоравии арзиши маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори ҷаҳонӣ истифодаи самараноки заминҳои назди ва кушод муҳимтарин василаи таъмини фаровонӣ, гирифтани даромади баланд аз соҳаи кишоварзӣ ва осудагии ҳар як оила ба ҳисоб меравад. бо инобати ин мафҳум сокинони кишоварзони ноҳияи вахш заминҳои дар ихтиёр доштаашонро мақсаднок истифода карда вобаста ба талаботи бозор тамоми номгӯи маҳсулотро кишту парвариш карда ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. мувофиқи иттилоъ маҳсулоти кишоварзии картошкаи барвақтӣ имсол дар бахши ҷамъиятии ноҳия 372 гектар мебошад ва имрӯзҳо дар шуномаи зироат хуб арзёбӣ шуда ҳосилнокии интизорӣ 400 центнерӣ муайян шудааст. озуқаи якуми картошка дар маҳал дода шудагӣ нашъунамои хуб дорад барои сабати истеъмолии шаҳрвандон, барои таъмини фаровонии бозорҳо. охирои моҳи апрел аввалои моҳи май ҷамъоварӣ оғоз мегардад. тибқи иттилои масъулин дар ноҳияи вахш 16648 гектар замини корам дар бахши ҷамъиятӣ мавҷуд буда мавриди истифодаву баҳрабардории зиёда аз 6370 хоҷагӣ қарор дорад. таркиби кишти асосии зироатро имсол дар ноҳияи вахш бештар пахта 9530 гектар, ғалатдонагиҳо, картошка, пиёз, сабзавоту полезӣ, шоли, маккаи дон, хӯроки чорво ташкил менамояд. ноҳияи вахш бо назардошти иқлими нисбатан гарм ва таҷрибаи ғании миннаткашонаш яке аз ноҳияҳои рушдкардаву пешсаф ба ҳисоб рафта, яке аз таъминкунандагони асосии бозорҳои истеъмолии мамлакат дар фасли баҳору тобистон ба маводи ғизоӣ ниёзи аввал мебошад. пиёзе ки дар даст ман ҳаст ва дар замин ҳаст, баъди 15-20 рӯз ба бозорҳои дохили ҷумҳурӣ ва берун аз он бароварда мешавад. фақат дар бахши ҷамъиятӣ 286 гектар пиёз кишт карда шудааст. аз ин 186 гектараш манамхел пиёзи тирамоҳӣ буда, 100 гектараш пиёзи баҳорӣ аст. сокинони ноҳияи вахш ки аксаран дар деҳот ҳаёт ба сар мебаранд, дар баробари истифодаи босамари заминҳои васеъи хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамзамон қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ ва хоҷагиҳои ёрирасони президентиро низ мақсадвор истифода бурда бо таъмини эҳтиёҷоти рӯзгори худ инчунин дар фаровонии бозори истеъмолии ҳамватанон ҳиссаи муносиб мегузоранд. махсусан хоҷагидорони сокинон таи солҳои охир бо ташкилу истифодаи гармхонаҳои мавсимию доим амалкунанда яке аз аввалинҳо шуда маҳсулоти тару тозаи барвақтиро ба бозор мебароранд. дар ноҳияи вахш зиёда аз 1300 гектар боғу тогзор мавҷуд буда дар баробари тару тоза ба фурӯш баровардани мева ва ангур ҳамзамон аз ҷониби хоҷагидорон коркарди онро дар корхонаҳо низ тақвият мебахшанд.